ҷаҳони муосир қудрату тавоноии ҳар як давлат, некуаҳволии миллат ва мавқеи онро дар ҷомеаи байналмилалӣ омилҳои гуногун муайян менамоянд, ки яке аз онҳо боигариҳои табиӣ аз ҷумла сарватҳои зиризаминӣ мебошанд. самаранок, оқилона ва ба манфиати ҷомеа истифода намудани ин боигариҳо метавонад ба баланд бардоштани некуаҳволии мардум мусоидат намуда қудрату тавоноии кишварро таъмин созад. геология яке аз чунин соҳаҳое мебошад, ки барои тараққиёти иқтисодиёти кишвар таъсири мусбӣ мерасонад. дар барномаи навбатии дар дили санг дар бораи минерали ситрин маълумот медиҳем, ки аз ҷумлаи маъданҳои фоиданоки табиат мебошад. ситрин минерали гаронбаҳоест, ки ба гурӯҳи кварцҳо тааллуқ дорад ва бо ранги зарду норинҷӣ машҳур аст. номи он аз калимаи лотинии ситрус гирифта шудааст, ки ба ранги хоси он шабоҳат дорад. ҳар сол дар ҷаҳон талабот ба ситрин зиёд мешавад, зеро он ҳам барои ҷавоҳирот ва ҳам барои истифодаҳои терапевтӣ муҳим аст. ин минералро на танҳо ҳамчун санги ҷавоҳирот, балки дар тибби мардумӣ ва ҳатто дар психологияи муосир истифода мебаранд. дар замонҳои қадим минералро ҳамчун рамзи фаровонӣ, нерӯмандӣ ва шодӣ мешинохтанд. дар ҷаҳони муосир ситрин як минерали муҳим дар саноати ҷавоҳирот ва артефактҳо мебошад. дар мисри қадим ва рими бостон ин сангро ҳамчун рамзи ҳимоя ва хирад медонистанд. ҳангоми таҳқиқотҳои археологӣ маълум шуд, ки ситринро ашрофзодагон ҳамчун ҷавоҳирот ба кор мебурданд. дар асрҳои миёна онро ҳамчун санги ҳимоят дар ҷангҳо истифода мекарданд, зеро бовар доштанд, ки он аз заҳр муҳофизат мекунад. дар асрҳои 17 ва 18 ситрин таваҷҷӯҳи олимонро ба худ ҷалб кард. ҳангоми таҳқиқоти аввалин олимон муайян карданд, ки ситрин дар таркиби худ ба кварц наздик аст. ин кашфиёт ба рушди саноати ҷавоҳиротӣ ва васеъ шудани истифодаи ситрин мусоидат намуд. пайдоиши ситрин асосан аз рӯи пайдоиш агар гирем ин гидротермалӣ ҳаст. хусусан аз рӯи тақсимоти яъне сангҳои қиматбаҳо аз рӯи тақсимоти Киевленко як номи олим аст, ки минералҳоро гурӯҳбандӣ кардааст. аз рӯи гурӯҳбандии олим Киевленко агар гирем ба сангҳои қиматбаҳои синфи чорум дохил мешаванд. хусусиятҳои физикӣ ва химиявии ситрин онро барои истифода дар соҳаҳои гуногун хело мувофиқ мегардонанд. сарфи назар аз он ки ранги маъмулии он зарду норинҷӣ аст, баъзе аз намудҳои ситрин метавонанд сабзчатоб ё сурхтоб бошанд. ранги он аз миқдори оҳан дар таркибаш вобаста буда, дар ҷадвали маъоз сахтии минерал ба 7 баробар аст, ки ин маънои онро дорад, ки он ба харошидан тобовар мебошад. таркиби минерали мазкур аз диоксиди кремний ва аксаран микродараҷаҳои оҳан иборат аст. ситрин аксаран шаффоф аст ва дурахши шишагин дорад. ситрин агар гирем аз гурӯҳи оксидо ҳаст, чунки ин яке аз намудҳои минерали кварц. минерали кварц яъне аз формулаи химиявиаш агар назарандозем аз оксиди слитсий иборат аст. яъне слитсий оду дар назар дорем. хусусан фақат аз минерали кварц ситрин дар он фарқ дорад, ки рангаш каме дигар аст. кварца шумо медонед, ки кварц асосан ранги агар тоза бошад рангаш шаффоф беранг сафед аст, а ситрин каме зардтар аст. хусусан ситрин аз рӯи хусусиятҳои физикавӣ, яъне агар гирем ин сахтияш 7 аст. аз рӯи ҷадвали маъоз дар назар дорам, сахтияш 7 аст. вазни хосаш мо гуфтем то 3 шуданаш мумкин, 2.65 то 3 грамм сантиметр куб шуданаш мумкин. ситринро дар соҳаҳои гуногун истифода мебаранд. аз ситрин гарданбандҳо, ҳалқаҳо, дастмонаҳо ва дигар навъҳои ҷавоҳирот месозанд. бовар меравад, ки
ситрин барои беҳтар намудани системаи ҳозима, паст кардани стресс ва ба эътидол овардани нерӯи равонӣ кӯмак мекунад. Ситрин аз ҷиҳати иқтисодӣ хеле муҳим аст. Дар бозори ҷаҳонӣ нархи он вобаста ба сифати кристаллҳо тағйир меёбад. Масалан, ситрини баландсифат, ки аз Бразилия меояд, метавонад ба ҳазорҳо доллар арзиш дошта бошад. Бисёр ширкатҳои ҷавоҳиротӣ аз ҷумла брендҳои ҷаҳонӣ ситринро дар маҳсулоти худ истифода мебаранд. номи ин минерал аз калимаи лотинӣ гирифта шудааст. маънояш бошад цитрус, яъне лимемонанди зард дар назар дорад. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ситрин кон надорад. Ситрин ин як намуди кварц аст. кварц худаш дар ҷумҳурии Тоҷикистон яъне қариб 20 намуди кварц мавҷуд аст. аз рӯи таркиби химиявӣ агар гирем ҳамашон қариб ки як ҳастанд, лекин аз рӯи рангҳо аз ҳамдигар фарқ мекунанд. ситрин асосан тавассути раванди гармшавии кварси аметистӣ ҳосил мешавад. ҳангоми таъсири ҳарорати баланд кварц ранги зард мегирад. ситрин метавонад ба ҳарорати 450-600 дараҷа тоб оварад. одатан дар ҷинсҳои магматикӣ ва метаморфикӣ пайдо мешавад. ситрин асосан дар кишварҳои тропикӣ ба монанди Бразилия, Мадагаскар, Русия ва Ҳиндустон дарёфт карда мешавад. имрӯз Бразилия ва Уругвай аз истеҳсолкунандагони асосии он ба шумор мераванд. тоҷикистон бо сарватҳои зеризаминии худ маъруф аст. ҳарчанд то имрӯз кони ситрин дар ҷумҳурӣ расман сабт нашудааст, вале конҳои бои кварц, ки дар минтақаҳои кӯҳӣ мавҷуданд, имконияти кашфи ситринро зиёд мекунанд. минтақаҳое ки дар он ҷо эҳтимолияти пайдо шудани минерали мазкур ҳаст, ин Бадахшон аст, зеро маҳз дар ин ҷо конҳои кварц зиёданд. дар Ҳисор низ эҳтимолияти пайдо шудани он вуҷуд дорад, зеро дар он ҷо ҷинсҳои метаморфикӣ фаровонанд. аз ин рӯ имконияти ёфтани ситрин вуҷуд дорад. конҳояш дар Урал, Москва, худи Новосибирский гуфтем, дар ҳудуди ҷумҳурӣ худи ситрини кристаллояш вомехӯранду. умуман конаш яъне мо гуфтем намуди дигари кварц аметист аст, дар исори ҷанубӣ ҷойгир аст. ситрин хусусан кристаллояш дар баъзе конҳо дида мешавад. худи ситрин конаш вай нест. хусусан ин намуди кварц мо гуфтем ба шумор меравад. кварц худашам ҳамчун санги ороишӣ истифода бурда мешавад. як намуди дигари амин намуди кварц яъне аметист ба назар мерасад. ба забони тоҷикӣ ҷамаст мегӯянд. ҷамаст хусусан дар исори ҷанубӣ конаш мавҷуд аст. истихроҷашон каму беш ба назар гирифта мешавад. геологоам онҷа кор карда истодаанд. дар оянда низ мумкин истихроҷаш зиёдтар шавад. табиати тоҷикистон аз маданҳои гуногун бой мебошад ва аз рӯи таҳқиқоти олимону муҳаққиқон кашфи конҳои маданҳои пурарзиш барои тараққиёти иқтисодию саноатии мамлакат заминаи мустаҳкам мегузорад. то ба имрӯз дар мамлакати мо минералҳои зиёдро кашф карданд. ин аз он далолат медиҳад, ки дар кишвари мо ба истеҳсоли маданҳои қиматбаҳо аҳамияти хоса дода мешавад, чунки барои инкишофи саноат истифодаи самаранокии сарватҳои табиӣ нақши муҳим дорад. ситрин як минерали нодиру гаронбаҳост, ки дорои хусусиятҳои зебо аст. гарчанде дар тоҷикистон то ҳол кони он кашф нашудааст, омӯзиши геологӣ метавонад имконоти наверо барои истифодаи ин минерал ошкор кунад. ин метавонад ҳам ба рушди иқтисодӣ ва ҳам ба соҳаи саноати ҷавоҳирот дар кишвар мусоидат намояд.